марҳамат бардаро тамошо кунед дӯстдорони Mercedes Benz 211 кузов до рестайлинг бардаро соли 2004 дасти мошин дар шаҳри Саравшан аст. Сарочина бардаро 49000 сомон нарх. марҳамат касе хайрдор бошад успед кунед. нархи беҳтарин бардаро. Ягон камбудӣ надорад фейсодан. Нигоҳ бо AMG пакет парок абвесои AMG штеги аст. Хуб мотор 3.2 бардарҷонои ман. мошин бардарҷоно бензини холӣ будаст. ана ҳуҷҷатош бошад солона утилизатсияам дорад мегӯянд. нарха 65 гуфтани бафтем 65 бена ина арзонтар мондан ба кор розӣ кардем 49000 сомон. фикр мекунам нархи беҳтарин аст бардаро. ина боқӣ боша бинед шинондагиам шторкам доштааст бо кузуфоша нигоҳ кунед подкредникои пешаш бардаро камтар безебшиги подкредник мезанед бампери ахибаш кор доштааст. багажаш неки багажои нав аст. багажаш бардаро багажои рестайлинг бад бамперош ҳамаш чӣ хеле гуфтем абвесои чикати AMG кати бардаро салон ҳозир мебинем. багажи соли 2004 ина хромаш то бояд то инҷа шавад. стопаш бардаро акташ рестайлинг аташ до рестайлинг инаш светодиод не инҷаш инаш бошад агар барбудааст. хулас бардаро бад нест бошича нахадо аст роҳ мегардад. ҳолати салона мебинем. салончош хушроак кожи салон шторка дорад. боз чӣ дорад мошин коробка автомат бардаро. ана пробегаш чанд бошад недида мешуда бошад. пробегаша ёфтан дар кор. пробегаш оҳо хулас бардаро гаштаги аст нормали. ина хел мекарди чӣ хеле медиди. хуласи гап пробегаша натонистем ёфта бардаро рости. хуб мошини Европа аб агрессии дени дорад. мебелоша бинед бардаро. мебелош авангард. ина инҷошон бардаро чӣ аст? нигоҳ хел кушода мешад. пневма подвеска доштааст. подвескаош чӣ доштааст? режим доштааст бардаро. парктроник дорад. ҳолати салончош бад нест. марҳамат бардаро. ҳава зайдид ки некани зайдид мешад ё не? оҳо вихлопам доштааст. хуб нахадо бардаро ҷошба зайдид мешад. пола барот амдушата инҷа бардаро кришкачаш нест. кришкача мегиред аз морг аз беу мегиред мезанед тамом. чӣ хел аст бардаро? чӣ гуфтанед арзанда аст ё не? марҳамат фикротон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед. боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. ассалому алайкум бардарои ман. ассалому алайкум дӯстдорони Opel Astra FK кузуфи универсал. нигоҳ кунед чӣ хушроак будаст. сета бинед бардаро. сети асама қимат асама хушро Astra FK ин сет аст. сети миндал бардаро. нигоҳ кунед чӣ хушроак. чотка 4 дискаи размери 14 рамашка кати бардарҷоно. солаш 1998 бояд бошад. поворотничоша бинед крилоба ҳаст ку 98 мешад. мотори 6 простой бардаро газ ҳам доштааст. танировка ҳуҷҷатош бошад то охири сол газ бардаро. нархи 50000 гуфта истода будам. гуфтам не 50000 не нархи арзонтар дастрас мондан дар кор. нархи 45000 сом срочни ба розӣ кардам. марҳамат мошина бардаро метавонед ноҳияи спитамент тамошо кунед бардаро рафта барои ки мошина аз худи нов аз яъне ки аз ноҳияи спитамин овардан. ана мошинча бардаро бад нест не ки якҷо нимҷош ина инҷош лакош камкам сухтагӣ даст бардарои ман краска мешад. 4 баллон неки пачка мегӯям ки ин мошина мо ягон кораша накардем як хел тай карда мегардем. ин мошин краска худамон кардагӣ нестем гуфтаисона. якта баллонаш бардаро запаска мондаги дискашам бояд бошад. ана салон ҳозир мебинем бардаро. ҳолати салон ана салончоша бинед сиди салон аст бардаро. оинааш электропакет мешад сиди салона. бале дуони пеш электропакет. хуб лабоваяш неки терешни доштааст. кондитсионер доштааст. тарпедачоша бинед бардаро. салончош хушроак кондитсионер дорад кор мекарда бошад ё не? кондитсионераш мегӯяд кор мекард мегӯяд ҳамин чизон гуҷош утечка шудагӣ френаш рафтагӣ гуфта истодаст. рости гапада барои ҳамин неки хайр ремонт кунед агар кондитсионерашам кор мекунад. чашкош зарид надоштааст. нашуд чашкош бардаро нашуд задагиш мегӯян гарантия метавон. камбудиш бардаро малярни камкам кузавной краска кор дорад тамом. чӣ хел аст бардаро 45000 сом срочна арзанда аст ё не? фикротон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед. боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бардаро ки пурза истодагӣ буд Toyota Camry 4 варианти Европа б перекидкаш гуфта бардаро. ана ин мошинча барои шумо. Camry 4 бардаро Европа тоза мотор 2.5 нигоҳ кунед лабовои антибликати. ҳолаташ беҳтарин аст бардаро. нархи 200000 сом сезон гуфтам 200 ба Camry 6 мегирем зидажи. барои бардарҷонои ман гуфтем камтар арзонтар монем. нархша розӣ кардем. охири нарх срочни 179000 сом ба. ҳамаи ҷош радно ягон ҷош задагӣ надорад. ба савол ҷавоб баш гуфтаистан гарантияш кунед. мегӯям мошина гирад як ҳафта ҳай кунад махлуш шавад баъд пулаша тият гуфтаистан бардаро. марҳамат барои ҳамин биёед шанси хуб варианти хуб шанса аз даст натед бардарҷоно. Camry 4 худатон медонед мефаҳмдагиҳо мефаҳманд бардаро.
даже از Camry 5 هم داجی زوری میکند برادر جان. مثال دیگه یک خیلی فکری یک خیلی ماشینچه خوب است. 4 و 5 برادر پشتی یک چیز است. 4 شون برادر جان من رنگی که دو رستلینگ و 5 شون رستلینگ بری میشه. این کوزوفی 50 و کوزوفی 55 خطا نکنم ولی نگاه کنید برادر سیتش هم ببینید چه سیتی خوش رو مکری اسفالت салон ҳозир тамошо мекунем бародаро диска балон пачка дискош неки диски Camry 5 аст бародаро ана ҳолати салон кожни салон мебелни салон чороғна электроха задний дефлектор сиденье лифт нигоҳ кунед чухолчой накидка ана 202,000 километр пробег доштааст бародарҷоно радной пробеги худаш аст кондитсионер мудаги ях барин аст бародаро кожни руль мультируль обогрев сидений старт стоп двухзонный климат-контроль, подстаканник, салон мегахунед бардаро, чай хушвақт аст, салончош бардарҷонои ман чотка марҳамат. Арзанда ҳастед, фикратон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед бардарҷонои ман. Бай аст, намехел не?